شام 11 январ дар шаҳри Лейпциги Олмон беш аз 2000 пайрави созмони Легида ки мухолифи мусалмонон мебошанд, бо ишора ба ҳамлаҳои шаби соли нав дар шаҳри Кёлн раҳпаймоии эътирозӣ ташкил карданд. онҳо акси ҳиҷобпӯши канцлери Олмон Ангела Меркелро боло бардошта дод мезаданд ки Меркел ҳамроҳ бо мусалмонҳо хориҷ шавад. чанде пеш дар шаҳри Кёлн камаш 121 зан шикоят кард ки мардҳои аксаран хориҷӣ онҳоро ғорат карда дар нисбати онҳо бадрафтории ҷинсиро раво дидаанд. ин ҳамлаҳо бо танқиди шадиди сиёсати муҳоҷирати садри аъзам Ангела Меркел мувоҷеҳ шудааст. соли гузашта беш аз 1 миллиону 100 ҳазор паноҳҷӯе ки асосан аз Сурия, Ироқ ва Афғонистон мебошанд, дар ҷустуҷӯи паноҳгоҳ ба Олмон омаданд. дар баробари ҷамъомади эътирозии мухолифони мусалмонон дар Лейпциг раҳпаймоии мухолифони созмони Легида доир шуд ки дар он гирдомадагон аз ҳамоиши беҳтар танзимшудаи муҳоҷирон пуштибонӣ карданд. ба гуфти онҳо масъулияти нооромиҳои Кёлн ба дӯши як гурӯҳи хурд аст ва аз ин рӯ набояд тамоми муҳоҷиронро гунаҳгор кард. полиси Кёлн гузориш медиҳад ки рӯзи якшанбе авбошон ҳамчун қассоси ҳамлаҳои шаби соли нав камаш 11 хориҷӣ ва аз ҷумла покистониҳо, африқоиҳо ва суриягиҳоро латӯкӯб карданд. рӯзи душанбе садри аъзами Олмон ҳам эътироф кард ки Аврупо дар муқобили бӯҳрони паноҳандагон осебпазир буда то ҳол назорати зарурии ин равандро танзим накардааст. дар як нишасти соҳибкорон дар шаҳри Франкфурти Олмон хонум Меркел гуфт сарнавишти пули Аврупои евро мустақиман ба рафтуомади озоди шаҳрвандон дар дохили иттиҳоди Аврупо бастагӣ дорад. ба қавли ӯ ҳифзи минтақаи Шенген барои ҳимоят аз марзҳои берунаи иттиҳоди Аврупо муҳим аст. садҳо ҳазор паноҳҷӯй аз кишварҳои ҷангзада ва қашшоқи ховари миёна ва Африқо тавассути Юнон ва Итолиё ба Аврупо ҳиҷрат карданд. баъзе кишварҳои аврупоӣ аз қабули квотаи қабули паноҳандагон даст кашида бо ҳадафи ҷилавгирӣ аз вуруди паноҳҷӯён дар дохили минтақаи озоди Шенген назорати марзҳояшонро барқарор карданд.